информационный. Школ больше. Şey tarafıma. Маълумот обширен. Сегодня дежурный класс Софи Алло. Сегодня четвертое. Сегодня 4 октября. Ноября. День. Пятница. Время года. Погода. Погода на улице. Солнечный. Прохладный. Сейчас урок русского языка. 16 сол инҷо дар ҳамаи мактаб дар ҳамаи филиал кор ва фаъолият мекунам. Филиали мо дар хонаи истиқоматӣ ҷойгир шудагӣ аст. Шароит надорем. Рӯзҳои ҳаво абрнок дурун торик мешавад. Мо монитори фонарикҳоро меорем гирён карда дарс мегузарем. пеш монда ина канала хонандагон вақте танаффус даводав кунанага метарсем ки ягонташ канал да меғалтад. Рӯзҳои боронгари и канал лаплапи об шуда меоянд. қатор қати мебурорим, қатор қати медурорим синфда. Шароит мо бисёр ҳамин танг аст ҳамиҷода. Айҷара буд мекунам синфи 4 меравам марказда. Маркази мактабмон деҳаи Гулзорда ҷойгир аст. Вай 3.5 километр дур аз мо аст. Ина ду хонандаи моро дар садама дучор шид. Хайр шукри худо саҳат шида биромадан аз касалхона. Мо мехоҳем ки деҳаи мода як мактаби 9-солаи 8-солаи ташкил шававу фарзандаои деҳа мактабда бихонанд.